салом дӯстонам. дар бозиҳои даври охири гурӯҳии ҷоми ҷаҳон шоми дирӯз боз як ҳангома ба қалб гирифта шуд. дастаи мунтахаби ҷопон ки осиёро намояндагӣ мекунад баъд аз шикаст додани олмон ин навбат испанияро ҳам сарафканда кард, яъне ду дастаи чемпиони ҷаҳонро. алвара мората дар дақиқаи 12 испанияро ба сатҳи пеш баровард, аммо ритсу доан мисли он ки дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби олмон гол зада буд ҳисобро баробар намуд. голи пирӯзиоварро ао танака дар дақиқаи 61 ба дарвозаи унай симон зад. ба ҳамин тартиб самурайҳо дар ҷамъ басти мусобиқа ба зинаи аввали ҷадвали гурӯҳи И баромаданд ва Испания бо 4 имтиёз аз зинаи дуввум ба бозиҳои 8-1 рохат гирифтанд. дар вохӯрии 8-1 ҷопон бо Хорватия ва Испания бо Марокаш вориди рақобат мешаванд. дар ин баробар Марокаш дастаи мунтахаби Белгияро дар гурӯҳи F паси сар гузошта ба дарвозааш 2 гол зад. бозӣ бо натиҷаи ба ватан баргаштанд. Такого еще не было. Формула-55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать! кумитаи одоби федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ дастаи мунтахаби Сенегалро барои иштирок накардани бозигараш дар нишасти хабарӣ муҷозот карда ба маблағи 10 000 франки швейтсарӣ ҷарима баст. аз рӯи низомнома иштироки бозингар дар нишасти хабарӣ ё худматбуотӣ пеш аз бозӣ ҳатмӣ аст. ним ҳимоятгари дастаи мунтахаби Испания Родриго Эрнандес дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби ҷопон рекорди ҷаҳониро дар партоб пасҳои дақиқдигар кард. Родриго ба ҳамдастаҳояш 215 ирсол пешниҳод кард ки 204 тои он дақиқ буд ва ба ҳисоби миёна 94,88%-ро ташкил медиҳад. ним ҳимоятгари дастаи мунтахаби олмон Томас Мюллер изҳор намудааст ки дар ҳайати дастаи мунтахаби олмон ҳунарнамояшро ба анҷом мерасонад. ӯ гуфтааст: агар ин бозии охирини ман дар ҳайати мунтахаб бошад, пас ман бо самимияту муҳаббат дар ҳама бозиҳо он чӣ ҳунаре доштам ба он бахшидам. лаҳзаҳои шодию ғамро дидам ва кӯшиш кардам ки ҳамеша муваффақ бошам. ин футболбози 33 сола дар ҳайати дастаи мунтахаби олмон аз соли 2010 ҳунарнамоӣ карда дар як вохӯрии дӯстона ба майдон омадааст. пас аз ин вохӯрӣ ӯ ба ҳайати асосии дастаи мунтахаби олмон шомил шуд ва дар чемпионати ҷаҳони соли 2010 дар Африқо бо 5 голи задааш беҳтарин нишонзан гардид. нахустин голашро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Австралия задааст. олмониҳо дар он вохӯрӣ бо натиҷаи 4-0 ғолиб омаданд. Томас дар ҳайати бундесистҳо соли 2014 дар Бразилия унвони чемпиони ҷаҳонро ба даст овард. дастаи мунтахаби ҷопон дар таърихи бозиҳои ҷоми ҷаҳон севумин дастае гардид ки ду бозиро бохта истода ба ғалаба ноил шудааст. то ҷопон соли 1938 дастаи мунтахаби Бразилия ва олмон дар соли 1970 ба чунин дастовард муваффақ гардиданд. алваро мората дуввумин бозигари испанӣ аст ки дар таърихи ин даста пай дар пай 3 гол мезанад. ӯ дар дақиқаи 11 бо дастаи мунтахаби ҷопон голи худро ба самар расонид. аввалин шуда Телма Сара соли 1950 дар 3 вохӯрӣ пай дар пай гол зада буд. ӯ тӯбҳоро ба дарвозаи мунтахаби Амрико, Чили ва Англия равон кард. алваро мората бошад ба дарвозаи дастаи мунтахаби Коста-Рика ва Олмону Ҷопон. дарвозабони дастаи мунтахаби олмон Мануэл Нойер дар майдонҳои бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон 19-умин бозиашро бо дастаи мунтахаби Коста-Рика гузаронид. ин дарвозабони 36 сола рекорди дарвозабонҳоро дар чунин нишондод гузошт. қаблан Зеп Майер ва Клаудио Тафареда дар майдон 18 бозӣ гузаронида буданд. сармураббии дастаи мунтахаби Белгия Роберто Мартинес аз вазифаи сармураббигӣ истеъфо дод. ӯ худаш дар ин бора иттилоъ додааст.
ин бозии охирини ман буд, гуфтааст Мартинес. Дигар ин гуна фаъолият карда наметавонам. бо бозингарону дастёрон хайру хуш кардам. агар дар ин ҷо чемпиони ҷаҳон ҳам мешудем, ман аз даста мерафтам. чун ин қарорро ман пеш аз чемпионат қабул карда будам, гуфтааст Роберто. ёдрас мекунем ки ин мутахассис аз соли 2016 инҷониб мунтахаби Белгияро машқ медод. белгиягиҳо таҳти роҳбарии ӯ дар чемпионати ҷаҳони гузашта дар Россия то ба бозии нимниҳоӣ расиданд ва аз чемпионҳои ҷаҳон фаронсавиҳо мағлуб шуда дар вохӯрӣ барои ҷои сеюм мунтахаби Англияро шикаст доданд. дастаи мунтахаби Марокаш аввалин дастаи мунтахаби африқоиест ки аз соли 1998 инҷониб аз гурӯҳ аз зинаи якум ба бозиҳои ҳазфӣ баромадааст. ин даста дар вохӯрии даври сеюм дастаи мунтахаби Канадаро бо натиҷаи 2-1 мағлуб кард. дар чемпионати ҷаҳони соли 1998 ки дар Фаронса гузашт, мунтахаби Нигерия дар гурӯҳи Д соҳиби ҷои аввал гардида буд. ин даста аз мунтахабҳои Испания, Парагвай ва Булғория пеш гузашт. аммо дар вохӯрии даври 8-1 ниҳоӣ аз дастаи Дания бо ҳисоби 4-1 мағлуб шуд. инҳо буданд он хабарҳое ки ман мехостам мавриди таваҷҷӯҳи шумо қарор диҳам. боқи худро эҳтиёт кунед ва саломат бошед. Такого еще не было. Формула 55 дает старт самой масштабной акции и разыгрывает для тебя 255 тысяч самани и дополнительные денежные призы. Розыгрыш проходит с 18 ноября по 18 декабря 2022 года. Только на сайте formula55.tj. Участником акции может стать каждый. Подробную информацию о мега-акции можно узнать на сайте formula55.tj или по номерам 5500. Наслаждайся футболом и не упусти возможность выиграть 255 тысяч самани. Спеши участвовать!